боғчаи рақами 1 ки дар ҷамоати деҳоти пахтободи шаҳри Турсунзода бо номи моҳичаи тиллоӣ фаъолият дорад, ягона боғча дар байни 9 ҷамоати деҳоти шаҳри Турсунзода ба ҳисоб меравад. боғчаи мазкур аз соли 1970 то инҷониб фаъолият дошта, дар тарбияи зинаҳои аввалини кӯдакони минтақаи Пахтаобод ва атрофи он нақши асосиро мебозад. дар замони шӯравӣ фаъолияти боғча хеле хуб буд ва ҳоло низ нуфузашро гум накардааст, мегӯянд мураббияҳо. дар шароити феълӣ беш аз 150 нафар кӯдак пайи таълиму тарбияи мураббияҳои ғамхорашон қарор доранд. Раз, два, три, четыре, вот у нас квартире, 5, 6, 7, 8, на обед мы шел он носит, 9, 10, 5 и 5, я успел вас посчитать. дар боғчаи рақами 1 деҳоти Пахтаобод тамоми шароити зарурии баҳри тифлакон муҳайёст. шароити ҷойи хоб ва майдончаи бозикунии тарбиятгирандаҳо низ бад нест. масъулин иброз доштанд ки боғчаи моҳичаи тиллоӣ ки дар деҳот мавқеъ гирифтааст, аз боғчаҳои шаҳр камӣ надорад. усулҳои ҳозиразамони таълиму тарбияи кӯдакон ва муҳайё будани шароити хуб боис мегардад ки волидони кӯдакони на фақат ҷамоати Пахтаобод, балки деҳоти Регар, Навобод ва ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолият низ фарзандонашонро ба ин ҷо биёранд. дар шароити деҳот фаъолият доштани чунин як ширхоргоҳ кӯдакистон барои тарбияи кӯдакон ва рушди ҷаҳонбинии онҳо заминаи асосиро мегузорад. воқеан ҳам имкони дар боғчаҳои шаҳр тарбия гирифтани кӯдакони деҳот на ба ҳама дастрас аст. аз ин рӯ талаботи падару модарон ба боғчаи номбурда бештар шудааст. ман сармураббияи боғчаи 1 мешам. ҳамин боғчаи мо ба 150 та кӯдак тарбия мегирад. 11 та мураббиё кор мекунад. ҳамин аз 6 гурӯҳ иборат аст. 3 та русӣ, 3 таш тоҷикӣ. шароити мо нағз, 3 маҳал мана хӯрокворӣ авқоти гарм мечием. кам бошадам таъмир кардем ҳамин боғчая. машғулиятҳои ҳамин забони давлатӣ, забони русӣ ба машғулиятҳои ҳамин мураббияҳо машғулият мегузаронад. талабот бисёр мешавад. ҳамин аз тарафи родитело, падару модарон бисёр рози мана кӯдак омад будааст. дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 1 6 гурӯҳ амал мекунад ки ба кӯдакон бо 2 забон тоҷикӣ ва русӣ таълим дода мешавад. зеҳни тарбиятгирандагони боғчаи моҳичаи тиллоӣ хуб аст ва аллакай кӯдакон озодона шеър мехонанд ва дар машғулиятҳо фаъолона иштирок менамоянд. боғча дар тобеати шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода қарор дорад. оянда бо дастгирии шӯъбаи маориф шароитҳои аз ин ҳам беҳтарро масъулин муҳайё хоҳанд кард. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии хабар.